давоми бозор. мо бозорда гаштестем дӯстони азиз, бозори ҷумъа бозор. Некртақ шурӯаю қимат. Тавре дида истодаед, диден? Чӣ картои шурӯ, неки қимат. Даволмон и арзонтара нархура муқоиса дорум, ягон чи маълум намеша. Фақат ами материал арзон. Материалое ки кирта мекунӣ штапелои Тоҷикистон ворӣ, дар ҳақиқат материалошон арзон. Меарза ки айҷа материал гирӣ. дӯстони азиз, инҷа ҷои моҳӣ, ин шаҳри моҳие Голланд. моҳӣ бисёр фаровон, бисёр хушрӯ. аҷоибот. ҳамура нигоҳ дорум. бисёр хушрӯ. аҷина бозорш аҷоиб буда. бинем либосҳои мардакӣ. ҳозир мебинем либосҳои мардакира. дидем буҷада ва ё ҳофизӣ доранд. нигоҳ кунем. дидем тамошо кунед бозорора. дӯстони азиз, дӯстони меҳрубон. иҷа сумкаҳои кожа нархошам хеле қимат. агар олмон дар распродажа меша дам мегирӣ. иҷа Ҳолланда дӯстони азиз тамошо омадагием. мо инаи ҳофизои кӯчагиам. дар кӯча шеър мехонанд, пулшон мепартоянд. бисёр хушрӯ. ина материалора бинед, дам багира. ира бинен охира кирта кунӣ. диден чӣ хушрӯа. иша бинен аҷоиба. ина диден маъқулмши. ина и материала бинен карташ кардиан. дар Тоҷикистон ҳаст ягон хеле ранге ки диден. инаи сумка духти анаи материало. нигоҳ кунед. аҷоиб кардиан. диден?